салом алейкум тамошобинони азиз, созаи нағзаи саломатио хубай духтарако бозори Корвон омадагем. Тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Иҷода кардиганои фасони туркия ҳамқа бисёр омадай. Баъд медонед иҷода акция рафтестай духтаро кардиганошон ҳамқа хушрӯвай 130 сомонӣ кардагиян. Баъд медонед ина нигоҳ кунед. Инами турецки кардиганора 130 сомон да харидорӣ мекунед. Боз соҳиби купони бурднок мешавен. Яъне я билетон метиан иншалло ки ҳамино ки ба савдо рафт ҳамаш конкурс мегзара. Конкурси бепл шумо ҳами кардигана 130 сомон да мехарен тамом. Билета мегирен конкурсшон ки гузашт дар ин конкурс 150 та туҳфа мондагиян аз қабили стиральная машина, холодильник, телевизор, дигарами 150 та туҳфа. Ина марамат билети бепла метонен харид картара кардигана харидорӣ кунен, билета туҳфа гирен. Ҳатман иштирок кунен дар ин конкурс. боварӣ дорам ки бурд мекунен, барое ки беҳад туҳфа бисёр мондагиян. биёен ина бозори Корвон, тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Маълумоти бештара бо метавонед аз хичон пайдо кунед. рақамошон ҳаст. Кардигане ки ҳозир мо гуфтастем ку духтаро, фақат конкурс да кардиганошон дахл дора. иҷода дигар чизо доранд, лекин купон фақат аз анами хариди кардиган шумо метавонед ки ба даст орен. мана 130 сомон хушрӯгии кардигана диден. ҳозир сезони ҳамино омадагия духтарако. ина кардиганои фасон ҳамаи цветош ҳастай. ҳам нархошон дастрасай, ҳам чи хеле гуфтам шумо шанс пайдо мекунен ки соҳиби ягон туҳфаи қиматбаҳо гарден. техникаое ки барои хона дар кора ҳамаи чи шумо да дариҷа пешниҳод шидагай. ина кардиганора диден, моделош ҳар хелаяй, фасоношон ҳар хелаяй. ина барои худтон намегирен, марамат нависен, харидорӣ кунен духтарако. барои мисол хоҳаротон, модаротон. мана беҳад кардиган интихобуш бисёрай. 130 сомон. қисми болора нигоҳ кунен. 130 сомонӣ анами кардиганои фасони хушрӯ. инчунин духтарако дар ин нуқтаи савдо намхе бомберои фасони кожане омадагай. ино бори гуанҷоана, качестваш беҳад нағзай. 150 сомон. ина барои мактаб бози бисёриё мегиранд. беҳад хушрӯай кожанкагай. аҷоиб, ҳам стилиш фасонаи, ҳам худаш. 150 сомонӣ нигоҳ кунед духтарако. инамиҷада ҳамаш 150 сомия я. ҳозир дигар фасоношам нишон метем, расветкошам, моделошам ҳастай. бо шумо метавонед нависеншона, суратон мепартоянд. ина ёша бинен духтарако чӣ хел хушрӯян. костюми джинсай бори гуанҷо. чанд та расветка дора бо нархша намегед. 100 сомон, 100 сомон акция шудай. 100 сомонам қа хушрӯай ки ина марамат каседа дар корай. ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. ина диден расветкош чӣ хел хушрӯай. ина мино то 54 размерошон дуруст мегирад 100 сомон. айна ин подростковиёшам аст, кӯдакиёшам астай. инош 70 сомон. джинсовкаи гуанҷо беҳад хушрӯ. расветкои фасон. марамат омада айпеш бо худтон тамошо кунед. дар ин нуқтаи савдо инчунин духтарако намхе бомбиру кожинкои фасон астай. кожинкошон ай 100 сомон сар мешава. ай 4 сола то 16 сола размер ҳастай. ина бомбиро размерои калон 150 сомон. ана баъд ина хеле кожао доранд амқа хушрӯчай духтаро. ина нигоҳ кунед кӯдакона. мана инаҳа ай 4 сола то 16 солара ҳастай. марамат ина нархошон 100 сомон и моделора. ана бомберош боша 150 сомон. барои маълумоти бештар бо метавонед хичонда муроҷиат кунед духтарако. ина 150 сомон. кожа я намуд мулоима, я намуд хушрӯай. ҳамаш бо бори ваяй гуанҷо. марамат маълумоти бештара пайдо куненай хичон. инчунин футболкаҳои хушрӯ доранд. футболкаҳоям чанд моделай, чанд фасонай. мана футболка, бруки джинс, ҳама чи иҷода арзон шудагай. носки, сумкашона нигоҳ кунен. ҳамаша 50 сомонӣ кардагиян духтаро. на чӣ намуд сумкае ки мебинен дар иҷа 50 сомонай. саҳар да хунук шидай духтарако. барои кӯдако, барои мактабшон чӣ гирифтам. анам хел бомберои фасони кожане. ино ҳамаш бори гуанҷоанд. марамат ай ки бибиҷону сабрия 100 сомонӣ буд. ай осия боша 150 сомон. дигар цветошам ҳастай. бомберои хушрӯам қа кожаш бо фасонай ки мулоимак. ина нигоҳ кунен. ай болои либосои мактабишон мепӯшанд, меран сарда мактаб. хушрӯ ина шумодам дар кор боша. хоҳен мактаб гуфтан аллакай бибиҷон мактаб гуфтаста. хоҳен
бозори Корвон равен, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. Хоҳин страничкашонам, рақамҳои ватсапшонам ҳаст дар рӯи экран. Нависеншона бо ҷада сурат мепартоянд ёки бо маълумоти бештар аз қучон пайдо кунен оқи духтаро. Нависеншона мана. Ва духтарако як иқдоми зур рафта истодай дар бозори Корвон. Медонен 130 сомон да кардигани туркӣ мехарен. Ҳамқа бо бисёрай кардиганошон, ҳамқа хушрӯвай кардиганошон, ҳама моделаш фасони бадайда. Метавонен ки 130 сомон да харен, баъд соҳиби купони бурднок шавен, яъне билеттон метиҳанд. баъди ҷанбасти бозӣ рафтестай, баъди ҷанбасти бозӣ 150 тӯҳфа мондагиянд дари бозӣ. шумо метавонед ки соҳиби анами ягон тӯҳфа шавен. дар тӯҳфаҳо ҳастай тамоми намуди техника аз қабили кондитсионер, холодильник, стиральная машина, телевизор, ҳамаи чи ҳаст. баъд бо дигар тӯҳфаҳо. хулас биёен 12 дарвоза, тарафи Тило бозор 9 қатор. як кардигани фасон барои худтон мехарен духтаро бо нархи арзон. баъд бо имкон пайдо мекунен ки соҳиби ягон тӯҳфаи нағз гарден. марамат, барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран. нависен, бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. хеле имкон дар ягон ҷо нест духтаро. чӣ хеле мебинед кардиганошон ҳам хушрӯвай, ҳам арзонай, ҳам турецкиян охи духтаро. ина бо биёен худтон як бор муқоиса кунен, ҳам нархоша, ҳам мисол фасоноша. ҳатман омада айпеш тамошо кунен духтаро.